баъсо 2 рӯзи пеш дар наздикиҳои ҳамин маҳалла як занозании гурӯҳии хонандаҳои мактаби 101 дар ноҳияи Сино ва як гурӯҳ ҷавононе ки гуфта мешавад аз маҳаллаи профсоюзи шаҳри Душанбе ҳастанд рух додааст. шоҳидони ҳол мегӯянд ки як хонандаи ҳамин мактаби 101 ки дар ин занозаниҳо ҳузур доштааст, захмӣ шудааст ва ҳоло дар бемористони қарияи боло бистарӣ аст. фарҳод маҳмадназаров ҷабрдидаи ин занозанист ки ба гуфтаи худаш бидуни ягон сабаб латукуб шудааст. он шом қарор буд назди бародараш равад. акам донишгоҳи ҳарбида мехона, ҳамҷо сапагам берси алая сапо жнида буд, бояд мебурду медодумшон. отама гуфтум ки ҳамҷо мерам. гуфт хай бира агане биё тез. майла гуфтум рафтум, ҳамун чизоро гирифтум бурдум додум да акаму исқати омадум, ҳамсин мадидум, гуфтум биё бирем. ҳамхи рафтем ки пешмон як 6-7 кас биромад, намедонам чанд кас буд. я талпа биромад. диташ сир кард, ҳамсин мудаи сир кард. ду се удар аввал задан. фарҳод мегӯяд ҳамлагаронро намешинохт. гуфтум бача чӣ гапае ки байншон як кас шинохта кун пеш ҳамсин фун буд. гуфт эй фаруда яна занӣ набуда ки уже айқафо се кас чанд кас дига сиршон кардан. уна ваё будан гуфтан айқафои мо будагио ваёра сир кардан. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон мегӯяд дар пайи ин занозанӣ як нафар буздошт шудааст. вазорат ин ҳодисаро авбошӣ ном бурд ва гуфт маълумоти бештарро пас аз анҷоми тафтишот расонаӣ мекунад. шоҳидон мегӯянд хонандагони мактаби 111 дар наздикиҳои мактаби 43 ноҳияи Сино моҷаро карданд. онҳо шоми 3 апрел тақрибан соатҳои 9:10 як гурӯҳ наврасонро диданд ки якдигарро бо овози баланд дашном медоданд. фарҳод нақл мекунад баъд аз он ки ҳамлагарон гурехтанд дидааст маҷрӯҳ аст. хестум даст мадидум при хуна сардом даст накард дидем синум хун рехта дига даст нақабидум пеши будкаи чиз мефурӯшанд. ҳамунҷа рафтум майка қати бастану шамо акаву ба я мошин омад истод борум кардану вардану лесо буд. қазияи кушта шудани 2 хонандаи мактаб дар як соли пеш сокинони ин маҳалла аз ҷумла волидони хонандагони ин мактабро водор карда буд фарзандони худро зери назорати ҷиддӣ бигиранд. худи фарҳод ҳам мегӯяд ҳамеша аз падар таъкид мешунид ки шабона беҳуда нагардад. гуфтум ки ҳам дар кор неста даже мешидан рӯзое ки ҷанг мекардан ҳамун сини солаи ма ҳамсини солон гуфтум не манда дар кор неста. аввали моҳи январи соли гузашта дар моҷарои хунини гурӯҳӣ ҷавонони маҳаллаи 102 ва 103 пойтахт шуморе аз хонандаҳои мактаби 101 ширкат доштанд. дар он занозанӣ 2 нафар ба ҳалокат расиданд. се чиликм шох кардагия оли намедонам гуфтан чанд рага бридагия.